сиюжа гузоришҳои варзишӣ ва рӯйдодҳои олами варзиш аз барномаи 7 рӯзи варзиш пешниҳоди шумо мегардад. тамошобинони доимии телевизиони Баҳористон, салом. дар студия Алиҷон Талбаков. дар наврӯзгоҳи шаҳри Душанбе ба ифтихори ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баргузор гардид. дар мусобиқа варзишгарон бо омодагии ҷиддӣ омаданд ва масъулин низ барои баргузории гӯштин шароити арзандаро муҳайё карданд. ғолибону ҷоизадорон бо медал, мукофотпулӣ ва шоҳҷоиза қадрдонӣ карда шуданд. гузориши ҳамкорони мо дар ин раванд. мусобиқаи варзишии гӯштингирӣ бо шукӯҳи хоса оғоз гардид. дар маросими кушодашавӣ ҳозирин ба ширкатдорон барору комёбӣ хостанд. бояд қайд кард, ки дар ин мусобиқа аз 12 кишвар варзишгарон бо омодагии ҳамаҷониба иштирок карданд. тибқи иттилоъ, дастаҳои зиёде аз кишварҳои олам дархости иштирок карда буданд. аммо тибқи муқаррароти мусобиқа аз ҳар мамлакат танҳо як даста имкони иштирок карданро дошт. дар сабқат тамошобинон ва дӯстдорони зиёди гӯштини миллӣ ҷамъ омаданд. рақобат миёни мардон дар 5 вазн 60, 70, 80, 90 ва ҷамъи 90 кило сурат гирифт. иштироки бонувон низ дар мусобиқа чашмрас буд. онҳо дар вазни 65 кило майдондорӣ намуданд, ки ҷавонтарин иштирокчӣ низ аз миёни бонувон буд. давр ба давр беҳтаринҳо муайян ва ба марҳилаи дигар мебаромаданд. ҳамин аст, ки пас аз гузаштани анқариб ними мусобиқа сабқатҳо шадидтар гардиданд. мусобиқа то дили шаб идома намуда беҳтаринҳо ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёфтанд. ҳамин тавра дар даври дуюми мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе ғолибон муайян гардиданд. дар миёни бонувон Шоҳида Қаландарова аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Камила Бобурова аз Федератсияи Русия ба финал баромаданд, ки дар натиҷа зинаи аввал насиби варзишгарбонуи рус гардид. миёни мардон бошад, дар рақобати ниҳоӣ дар сабуктарин вазн паҳлавонони тоҷик бо ҳам нерӯ санҷиданд, ки дар он Хайрандеш Муродзода ва Ҳақдод Гулов андари майдони рақобат шуданд. пас аз рақобати шадид Хайрандеш Муродзода тавонист соҳиби шоҳҷоизаи мусобиқа гардад. дар вазни 70 кило рақобат миёни Мирзоҷамил Рамазонов ва Муллораҷаб Халифаев, ки ҳарду аз Тоҷикистон буданд, сурат гирифт ва Мирзоҷамил ҳарифро ба тахтаи пушт зада соҳиби дуюмин шоҳҷоизаи варзишгарони тоҷик миёни мардон гардид. дар вазни 80 кило ба майдон Ҳамроз Раҷабов аз Тоҷикистон ва Умар Бозоров аз Узбекистон вориди майдони рақобат шуданд. умари узбекистонӣ бо шикаст додани ҳарифи тоҷикаш имкон пайдо кард дуюмин ҷоизаи мусобиқаи байналмилалиро ба хориҷ аз кишвар барад. яке аз рақобатҳои пуршиддат дар нерӯсанҷиҳои финалӣ миёни Комроншоҳи Устопириён ва Ҷаҳонгир Маҷидов дар рақобати ниҳоӣ дар вазни 90 кило сурат гирифт, ки ду ҷониб дар вақти асосӣ ғолибро муайян накарданду сабқат ба даври иловагӣ кашида шуд. дар вақти иловагӣ Ҷаҳонгир Комроншоҳро мағлуб намуда ғолиб омад ва сеюмин ҷоизаи варзишӣ низ насиби варзишгарони тоҷик шуд. тамоми мухлисон дар варзишгоҳ интизори рақобати ниҳоии вазни мутлақ ба изофаи 90 кило буданд, ки дар он ду иштирокчии бозиҳои Олимпии Токио 2020 Теймур Раҳимов аз Тоҷикистон ва Бекмурод Олтибоев аз Узбекистон нерӯ санҷиданд. пас аз чанд бори даст ба гиребон шудан, ниҳоят Теймури тоҷикистонӣ тавонист ҳарифашро ба тахтаи пушт занаду орзуи мухлисони тоҷикро амалӣ намояд. ниҳоят маросими ҷоизасупорӣ оғоз шуда дар вазни то 65 кило миёни бонувон нишонҳои нуқраи ин мусобиқа ва мукофот ба Ҷонуна Назарова аз Тоҷикистон ва Ҷоннура Кашкин аз Қазоқистон, нишони нуқра ба Шоҳида Қаландарова аз Тоҷикистон ва нишони тилло ва шоҳҷоизаи мусобиқа автомобили сабукрав ба Камила Бобурова аз кишвари Русия ихтисос ёфт. дар вазни 60 кило миёни мардон дар зинаи сеюм Сорбон Латифов аз Тоҷикистон ва Муҳаммади Баримолу аз Эрон истоданд.
мақоми дуюм насиби Ҳақдодгулов аз Тоҷикистон гардида, ҷойи якум ба Хайрандеш Муродзода аз Тоҷикистон дода шуд, ки соҳиби шоҳҷоизаи мусобиқа эълон шуд. Дар вазни 70 кило Аҳмад Масъуд аз Тоҷикистон ва Дилшод Ҷураеви ӯзбекистонӣ зинаи сеюмро гирифтанд. мақоми дуюм ва $3,500 мукофот ба Мулло Раҷаб Халифаев аз Тоҷикистон насиб дониста шуд ва Мирзоҷамил Рамазонов аз Тоҷикистон мақоми якумро соҳиб шуду шоҳҷоизаи мусобиқаро бо медали тилло ба номи худ муҳр зад. дар вазни 80 кило варзишгари тоҷик Муҳаммад Абдуҷалилов ва Ҳайдар Саидакбарзода зинаи сеюмро ба даст оварданд. ҷойи дуюм ба Ҳамроз Раҷабов боз ҳам аз Тоҷикистон насиб дониста шуд. дар зинаи якум Умар Бозорови ӯзбекистонӣ истода медали тилло ва шоҳҷоизаро ба худ ихтисос дод. дар вазни 90 кило Ҷонибек Козоков аз Ӯзбекистон ва Георги Попунашвили аз Гурҷистон дар зинаи сеюм қарор гирифтанд. ҷойи дуюм бо мукофотпулӣ ба Комроншоҳ Устопирён аз Тоҷикистон ва мақоми якум ба Ҷаҳонгир Маҷидов боз ҳам аз Тоҷикистон насиб дониста шуд. имрӯз дар пойтахти давлати азизамон шаҳри Душанбе як мусобиқати бонуфуз бахшида ба 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид ва метавон гуфт ки дар як сатҳи хеле ҳам байналмилалӣ баргузор гардид ва ман хушҳолам ки тавонистам ба ҳарифҳои тоҷику байналмилал ғолиб оям ва соҳиби ин шоҳҷоиза гардам. дар вазни мутлақ дар зинаи сеюм Шарифҷон Назриев аз Тоҷикистон, Иброҳим Шаҳриёр аз Эрон истоданд. мақоми дуюм ва мукофоти пулиро доварон ба Бекмурод Олтибоеви ӯзбекистонӣ насиб донистанд. варзишгари бо маҳорати тоҷик Темур Раҳимов дар вазни мутлақ шоҳҷоизаи мусобиқаро ба худ ихтисос дод. орзу ҳавасе ки дар дил буд ҳамонҳо ҳастанд. медали бозиҳои олимпӣ, медали қаҳрамонии ҷаҳон. ман барои ватанам, барои миллатам, барои парчамам машқҳои худро дучанд карда ҳаракат мекунам ки аз ҳамин мусобиқаҳо медал ба даст биёрам. ҳамин тавр дуюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштингириро метавон бо барор ва бо муваффақият анҷомёфта донисту баромади варзишгарони тоҷикро арзанда, зеро тавонистанд аз 6 шоҳҷоизаи ин мусобиқа 4 тояшро ба даст оваранд. шӯрои олимпии осиё, кумитаи олимпии чин ва кумитаи тадорукоти бозиҳои осиёи наврасон шантоу 2021 ҷиҳати ба таъхир андохтани бозиҳо қарор қабул карданд. сеюмин бозиҳои осиёи наврасон ки 20-28 ноябри соли 2021 ба нақша гирифта шуда буд, бо як соли таъхир 20 ва 28 декабри соли 2022 баргузор хоҳад шуд. ин қарор дар пасманзари пандемияи COVID-19 қабул гардид ки аксари кишварҳои минтақа ҳоло ҳам дар самти парвозҳои байналмилалӣ маҳдудият доранд. ҳамин тариқ ин сеюм чорабинии сатҳи қоравӣ аст ки ба вақти дигар гузаронида мешавад. дар ноҳияи Фархори вилояти Хатлон ба рушду густариши футбол, хусусан миёни кӯдакону наврасон аҳамияти ҷиддӣ дода мешавад. ин аст ки дар назди муассисаи давлатии мактаби варзишӣ беҳтарин мураббиёни ин риштаи варзиш ҷалб гардида, ҳамарӯза бо ҷалби наврасон машқу тамринро ба роҳ мемонанд. чунин таваҷҷӯҳ ва муносибат аст ки имрӯзҳо аллакай ин варзишгарони наврас мусобиқаҳои дохилии ноҳиявиро оғоз намуданд. муфассал дар сюжаи навбатӣ. рушди намудҳои гуногуни варзиш аз фароҳам гардидани шароити зарурӣ барои машқу тамрин вобастагӣ калон дорад. дар муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи Фархор риштаи футбол миёни наврасон ва ҷавонон рӯз то рӯз рушд менамояд. махсусан баъди бунёди як майдончаи футболи наву замонавӣ дар ин макон имкон фароҳам гардид ки аз деҳоти атрофи маркази ноҳия наврасону ҷавонон ба намудҳои гуногуни варзиш ва махсусан футбол бо ҳам оварда шаванд. таи солҳои охир гурӯҳҳои футболи наврасон ҳамарӯза дар ин варзишгоҳ ба тамрини дастаҷамъӣ ҷалб шуданд ва ҳамарӯза шумораи зиёди футболбозони наврас
бо ҳам меоянд. ёдовар мешавем ки дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Фархор дастаи ҳосилоти ноҳия бозиҳои хонагии худро дар доираи чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум баргузор менамояд ва фаъолияти гурӯҳҳои футболи наврасон заминаи тайёр намудани футболбозон барои ин даста мебошад. Ҳамарӯза дар ин майдончаи варзишӣ аз субҳ то шом гурӯҳҳои футболи наврасон дар синну соли гуногун ба машқу тамрин ҷалб гардиданд ва айни замон омодагии дастаҳо ба даври минтақавии чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои наврасону ҷавонон идома дорад. ҳамчунин барои баргузории бозиҳои хонагии дастаи ҳосилоти Фархор низ шароити будубоши варзишгарону масъулин фароҳам оварда шудааст. ёдовар мешавем ки дар варзишгоҳи мазкур ҳамчунин мусобиқаҳои минтақавӣ байни наврасон пешбинӣ шудаанд ки рӯзҳои наздик байни дастаҳои наврасон оид ба футбол аз 10 шаҳру ноҳияҳо роҳандозӣ мегардад. иштироки варзишгарони наврас дар мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дар дохили кишвар боис мегардад ки чеҳраҳои нави варзишӣ муаррифӣ ва баҳри дар сатҳи баланд тарбия намудани онҳо барои сабқатҳои минбаъда дар мусобиқаҳои байналмилалӣ тадбирҳо андешида шавад. дар шаҳри Истарафшани вилояти Суғд бо мақсади тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим, баланд бардоштани маҳорати касбии варзишгарон, мустаҳкам намудани дӯстиву рафоқат, муайян намудани беҳтарин варзишгарон дар дастаҳои варзишии ҷумҳурӣ, мусобиқаи ҷумҳуриявӣ миёни наврасони солҳои таваллудашон 2005-2007 аз намуди гӯштини Юнону Румӣ бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатӣ баргузор гардид ки дар он варзишгарони навраси Диномои вазорати корҳои дохилӣ низ ширкат намуданд. дар мусобиқаи мазкур 20 даста аз вилоят ва шаҳру ноҳияҳои кишвар ширкат намуда, варзишгарони дастаи Динамо аз худ маҳорати хуби варзишӣ нишон дода ба гирифтани ҷойҳои намоён сазовор гардиданд. ҳамитар дар вазни 75 кило Низом Назарзода ва дар вазни 57 кило Муҳаммад Абдодов сазовори ҷойи якум гаштанд. ҷойи дуюм ба Комрон Сулаймонов дар вазни 52 кило ва Аминҷон Қаҳоров дар вазни 41 кило муносиб дониста шуданд. зинаи сеюми ин мусобиқа дар вазни 85 кило ба варзишгари наврас Мирзо Сулаймонов насиб гардид. ба ҳамин монанд дар шаҳри Душанбе мусобиқаи шаҳрӣ байни наврасони солҳои таваллудашон 2005-2007 аз намуди гӯштини Юнон Румӣ баргузор гардид ки дар он 10 дастаи варзиши пойтахт ширкат карданд. ҳамин тариқ дар ин чорабинӣ динамочиён Низом Назарзода ва Аминҷон Қаҳоров дар вазнҳояшон сазовори мақоми аввал дониста шуда, дар зинаи дуюм бошад дар вазни 41 кило Аъзамҷон Зафарзода, дар вазни 35 кило Имронҷон Зуҳуров ва дар вазни 85 кило ҷойи сеюмро Ардамер Миршамзода сазовор шуданд. дар маҷмӯъ аз тими Динамои вазорати корҳои дохилӣ 10 варзишгар ҷойҳои намоёнро ба даст оварданд. дастаҳои ҷавонони то 16-солаи Равшани шаҳри Кӯло ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат миёни ҳам бозӣ анҷом доданд. ин мусобиқа дар доираи бозии мавқуфмондаи чемпионати Тоҷикистон сурат гирифт. бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 ба нафи дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ба анҷом расид ва бо ин ғолибият варзишгарони ин даста тавонистанд ки унвони қаҳрамониро низ ба даст оваранд. дар доираи бозиҳои мавқуфмондаи чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи Пешсаф Ю-16, дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдатро дар майдони худ қабул намуд. бозии мазкур барои дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат ҷиҳати ноил гардидан ба унвони чемпионӣ муҳиму тақдирсоз унвон мешуд, зеро дар сурати бохт Ваҳдати шаҳри Ваҳдат зинаи дуюми мусобиқаро соҳиб мегашт ва барои чемпионӣ ба дастаи меҳмонон зарур буд ки дар ин бозӣ ҳадди аққал як имтиёзро соҳиб гарданд. дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб аз оғози чемпионат то ба даврҳои охири ин мусобиқа дар зинаи аввали ҷадвал қарор дошт ва баъди мағлубият дар ду даври охирини мусобиқа дастаи Равшан аз дарёфти унвони чемпионӣ маҳрум шуд. новобаста аз натиҷаи ин бозӣ Равшани Кӯлоб зери роҳбарии Фаридун Рустамов дар соли ҷорӣ ба гирифтани медалҳои биринҷии мусобиқа даст ёфта буданд. дар бозии навбатӣ низ ҳар ду даста аз дақиқаҳои аввали бозӣ пайҳам ба дарвозаҳои ҳамдигар ҳуҷумҳои ҷолиб созмон дода барои кушодани ҳисоб талош меварзиданд. ниҳоят дар дақиқаҳои иловакардаи қисмати аввали бозӣ ба ҳамлавари дастаи меҳмон имкон фароҳам гардид ки ҳисоби бозиро
кушода бо голи задаи худ дастаи ваҳдатро ба пеш барорад. Дар қисмати дуюми бозӣ низ ҳарду даста чандин маротиба имкониятҳои хуби голзаниро дар назди дарвозаи ҳамдигар созмон доданд, вале бозии мазкур бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи ваҳдати шаҳри Ваҳдат ба анҷом расида, бо ин ғолибият меҳмонон тавонистанд ки унвони қаҳрамониро низ ба даст биёранд. Дастаи Равшан бошад дар соли ҷорӣ ба гирифтани медалҳои биринҷӣ даст ёфтанд. пеш аз мавсим вазифа гузошта будем ки даста бояд дар сегонаи аввал ҷой ишғол кунад ва баъд оҳиста оҳиста аз бозӣ ба бозӣ вақте ки бозиҳо хубтару бештар шуданд, хеле ки ҳамагон дидем муборизаам дар лигаи 16 соло хеле шадид гузашта буд ва дар бозии охир маълум шуд ки мо метавонем ки ин сол чемпиони ҷумҳурии Тоҷикистон гардем ва шонси худро аз даст надодем. бозии охирони мо дар сафар бо Равшани шаҳри Пулоб гузашт. хеле ки навакак мо шоҳид шудем, мо бо ҳисоби 1-0 ғалаба кардем. дар ин бозӣ мо да ғалаба ё ин ки мусовӣ дар кор буд. дар шаҳри Бухтар марҳилаи сеюми мусобиқаи варзишии футболи хурд барои дарёфти ҷоми ҳизби халқии демократии Тоҷикистон байни дастаҳои футболи ғайрикасбии шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо ташаббуси ҳизби халқии демократии Тоҷикистон, Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида ба 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ гардида буд, баргузор гардид. Дар ин марҳила ғолибони даври шаҳриву ноҳиявӣ иштирок намуда барои ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат гирифтан байни ҳам мубориза менамоянд. бозиҳои марҳилаи сеюм дар ду минтақа Бохтар ва Кӯлоб баргузор мегарданд. Мақсади асосии мусобиқа ин ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби шаҳрвандони мамлакат ба машғулиятҳои тарбияи ҷисмонӣ, ташвиқу тарғиби васеъи бозии футбол дар байни аҳолии кишвар, мустаҳкам намудани алоқаи дӯстӣ, таъмини бевоситаи иҷрои барномаи рушди футбол дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2017-2021, иҷрои барномаи махсуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар бораи рушди футбол дар деҳоти ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2024, таъмини фароғати мадании шаҳрвандон ва муайян намудани беҳтарин дастаҳои футболи ғайрикасбии кишвар мебошад. дар даври якчорниҳоии мусобиқаи футбол барои дарёфти ҷоми Тоҷикистон дастаи Хуҷанд тими Хатлонро шикаст дод. вохӯрии дастаҳои Исаравшан ва Эсхата дар ин давр бо пирӯзии бозигарони дастаи Эсхата ба анҷом расид. ҳамкорони мо бо иттилои бештар. вохӯрии дастаҳои Хуҷанд ва Хатлони Бохтар дар даври якчорниҳоии ҷоми Тоҷикистон дар варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор шуд. дар ин вохӯрӣ тими Хуҷанд дастаи Хатлонро бо ҳисоби 1-0 шикаст дод. голи ғалабаоварро дар дақиқаи 61 дидор Далер Ёдгоров, бозингари рақами 18 дастаи Хуҷанд ба дарвозаи Хатлон зад. баъди ин ғалаба тими Хуҷанд ба даври нимниҳоӣ роҳ ёфт ва дар даври нимниҳоӣ бо дастаи Равшан ду вохӯрӣ доир менамояд. ин бозӣ ҷом аст ва чунки медонем бозӣ аз як бозӣ аст. барои ҳамин мо медонистем ки бозиам хел мумкин душвор мегзарад ва бо бозингаро ҳамиқа такрор кардем, расондем, лекин дар қисми аввали бозӣ он чизое ки мо мехостем иҷро накардан. намедонам сабаби чӣ буд, лекин баъди ин танаффус якчанд бозингарои мо камтар бемор буданд. якчанд бозингарои 4 бозингари мо дар тими олимпӣ иштирок карданд дар Баҳрейн. барои ҳамин мо ҳамаи бозингароро 9 сентябр якҷоя ҷамъ кардем. аз ҳамин сабаб мумкин камтар бозӣ он равиши нагирифт ки чизе ки мо мехостем. дар қисми дуюми бозӣ бозингаро камтар тағйирот ба бозӣ оварданд ва хурсандем ки ғалаба кардем. дар шаҳри Конибодом майдончаи варзишии замонавӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор гирифт. қобили зикр аст ки майдончаи варзишӣ бо ташаббус ва саҳмгузории соҳибкори маҳаллӣ бо арзиши 250 000 сомонӣ бунёд гардида беҳтарин тӯҳфа барои сокинони деҳаи Фирӯзоба бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолият ба ҳисоб меравад.
бинандагони азиз, анҷоми барномаи 7 рӯзи варзиш буд ки аҳли эҷод кӯшиш намудем ки набзи як ҳафтаи варзиширо ба шумо пешниҳод намоем. хайр, тарбияи ҷисмониро шиори худ намоед.